салом алейкум барома дӯсту бардоро хуш омадем ба канали Азам блог ва чун ҳар вақта бо шумо ман Азам Тағоир. Видеоро ки имрӯзаи мо дӯстон дар бораи динозаврҳо аст, чӣ хел онҳо пайдо шуданд ва ҳоло дар сайёраи мо ҳастанд ё ин ки не. Ба касе ки ин видео интерес наяд то охиша тамошо мекунем ва он бошад видеоро ки имрӯзаамонро сар мекунем. Рафтем. ҳамаи мо фикр мекардем ки динозаврҳо мурдаанд. аммо шумо дӯстон фикр кунед ки агар динозаврҳо то айни замон зинда мемонданд чӣ гап мешуд? чӣ гум медонем дӯстон, ниме аз динозаврҳо дар натиҷаи афтидани санг аз осмон мурдаанд. нисфи дигарашон бошад аз натиҷаи яхбандӣ. оё ҳама ин гапҳо дуруст аст? биёед дӯстон ба 10 миллион пеш меравем ва мебинем ки динозаврҳо чӣ гуна мурдаанд. ба гуфтаи яке аз олимони бузург Типс, 90% динозаврҳо дар натиҷаи афтидани санг мурдаанд, 10%-ашон бошад аз яхбандии сахт ва дигар олимон бошад мегӯянд ки инҳо дигар мурдаанд. аммо мо одамоне ки қариб 21 аср аст зиндагӣ мекунем, аз куҷо медонем ки 2,5 миллион пеш чӣ гуна шуда буд? оё ин аз натиҷаи афтидани санг мурда буданд ва ё ин ки аз дигар сабабҳо? ва баъд аз марги ин динозаврҳо боз то замони мо дигар намуд динозаврҳо пайдо шуданд, аммо аз инҳо фақат крокодил, мор ва яшрица зинда монд. аммо бисёре аз олимҳо мегӯянд ки барои чӣ инсон намурд? барои он ки инсон танааш ба мисли танаи динозавр он қадар сахт нест, на пӯсташ, на устухонаш ва на жӯлкаш. аммо динозаврҳо пӯсти сахт, стағони сахт, аммо дар баъзеашон боз санг ҳам дида мешуд ва жӯлкаашон хелоам калон буд ки ҳатто метавонистанд ба як хӯрдан дигар динозаврҳоро хӯранд. ба гуфтаи олимон инсон яке аз махлуқоти беҷон, бесуръат ва беқувват мебошад. олимон мегӯянд ки инсонҳо барои зинда мондани худ аз сангҳо оружия месохтанд ва аз пӯсти ҳайвонҳо барои худашон пӯшока месохтанд ва дар даруни сангҳо ҷой мезистанд ки барои он ки дигар намуд ҳайвонҳо онҳоро нахӯрад ва онҳо корҳоеро мекарданд ки қабилаи пештараи онҳо мекард. ва ҳоло бошад дар бораи мурдани динозаврҳо гап мезанем. инаш хандовар аст дӯстон ки баъзе аз олимҳо мегӯянд ки агар динозаврҳо то айни замон зинда мемонданд, онҳо ба худашон хонаҳо месохтанд, чизҳои техникӣ месохтанд ва мегӯянд ки дар охир ин динозаврҳоро чизҳои сохтаи худашон мекуштанд. дуюм сабабе ки динозаврҳо ин дунёро падруд гуфтанд. олимҳо боз мегӯянд ки сабаби мурдани динозаврҳо ин санге мебошад ки ин санг дар наздикии афтоб қарор дошт ва аз гармии афтоб ин санг месӯзаду ва ба замин мезанад ва аз ҳамин сабаб ҳам мурданд. аммо дигарашон мегӯяд ки аз сабаби тағйир ёфтани вазъи боду ҳавои замин инҳо аз ин дунё гузаштанд. сеюм сабабе ки динозаврҳо мурданд. гӯё ки аз сабаби кам шудани оби уқёнусҳо динозаврҳо нобуд шуданд. панҷум причинаш ин аст дӯстон ки гӯё ки аз ҳаво санге ба даруни вулканҳо мезанад, ин вулканҳо аз ҷойашон мехезанд ва аз кӯҳҳо тармаҳо мефарояд ва ин динозаврҳоро нобуд мекунад. аммо дигар олимҳо мегӯянд ки ҳайвонҳоро алафҳои ноҷо куштанд. чӣ хел медонем бисёре аз динозаврҳо алаф мехӯранд, аммо баъд аз тағйир ёфтани вазъи боду ҳаво дар он ҷо алафҳои нав баромаданд ва ин динозаврҳо он алафҳоро истеъмол карданду ва нобуд шуданд. ва динозаврҳои дигаре ки ин динозаврҳоро мехӯрданд аз гушнагӣ мурданд, чунки ҳамаи ин динозаврҳо баъд аз заҳролуд шудани алафҳо вафот карданд ва ин динозаврҳо дигар чизе барои хӯрдан надоштанд ва ҳамин тавр нобуд шуданд. ва боз мегӯянд ки ҳайвонҳои парранда, яъне ин ки динозаврҳо дар натиҷаи тағйир ёфтани замин несту нобуд шуданд. чӣ хел медонем дӯстон? аввал африка қатъи Америка якҷоя буд, аммо баъд аз гузаштани вақт тариқҳо ҷои худро алиш карданд ва ин ҳайвонҳо хӯрок наёфтанд ва аз ҳамин сабаб несту нобуд гардиданд. ва ҳоло бошад дӯстон дар бораи он гап мезанем ки аз ин ҳайвонҳои бадҳайбат то замони мо ягон намудашон боқӣ мондааст ё ин ки на. садсолаҳо пеш гӯё ки як шоир дар айни навиштани китоби худ ба динозаврҳо рӯбарӯ шудааст ва ӯ ҳатто охирони заминро дидааст. ва баъзе аз одамҳо то ҳозир фикр мекунанд ки ин намуд ҳайвонҳо боқӣ мондааст.
ва баъзе аз одамон мегӯянд ки онҳо дар об динозаврро дидаанд ва биёед мефаҳмем ки ин дуруст аст ё ин ки на. дар як ҷанг лашкарони Рим ба даруни баҳр мехостанд ки ба дигар тарафи замин гузаранд, аммо гӯё ки онҳо дар даруни об динозаври бадҳайбатеро дидаанд. баъзе аз одамон мегӯянд ки ин аспи овӣ аст, яхелашон мегӯяд ки ин мор аст ва дигарашон бошад мегӯяд ки самбақа аст ва дар охир онҳо ба як хулосае меоянд ки ин динозавр аст. ва дар асри 20 ин олимҳо боз ин ҳайвонро дар об дидаанд, аммо онҳо аниқ намедонанд ки ин чӣ аст ва гӯё ки ин ҳамон динозаври бадҳайбат аст ё ин ки ягон акулаи хелоҳам гарон аст ва ё ин ки самбақаи азимҷуса аст. ва биёед дӯстон худатон тамошо мекунед ва хулосаатонро бароред. Fold it up, we gon' burn it down. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид бародаро. боварӣ дорам ки ин видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед дӯстон. дастгирии шумо пешравии мо аст, пешравии мо хушҳолии шумо аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.